таҷрибаи кишоварзон исбот намудааст ки серсоҳа будан дар раванди хоҷагидорӣ афзалиятҳои худро дорад. деҳқонони хоҷагиҳои хурди миёна дар шаҳри Турсунзода ин раванди фаъолияти кишоварзиро интихоб намуда дар баробари парвариши зироатҳои гуногун ҳамзамон ба чорводорӣ машғул мебошанд. аҳли заҳмати хоҷагиҳо ба захираи хӯроки чорво шурӯъ намуданд. майдонҳои парвариши беда ки имрӯз барои дарав омода гаштааст, дар баробари таъмини рӯзмарраи чорвои хоҷагиҳо ҳамчунин дар чоҳҳои ферма захира мекунанд. дар шаҳри Турсунзода то имрӯз дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ чорвои калони шохдор 74680 сар буда, чорвои майдаи шохдор бошад 192100 сарро дар бар мегирад. ва хеле дида истодаед имрӯз дарави ҷамъоварии хошок оғоз шудааст. аллакай мана дарави беда барои гузарондани зимистон ҷамъоварӣ карда истем. то имрӯз дар шаҳр 852 тонна беда, яъне хӯроки дурушт ҷамъоварӣ шудааст. ҳозир бошад дар хоҷагиҳои шаҳри Турсунзода дарави ғалладонагиҳо сар шудаанд ва аллакай дарави ҷав рафта истодааст. хоҷагии агросаноат, хоҷагии чорвои калони шохдор дорад ки саршумори он ба 970 сар расидааст. тамоми чорводорони шаҳри Турсунзода метавонанд аз зимистон чорво солиму фарбе бароранд. ба хотири аз фасли тирамоҳу зимистони имсола бемушкилӣ баровардани чорво, хоҷагиҳои зотпарварии шаҳри Турсунзода аз ҳозир омодагӣ мегиранд. ин дар ҳоле аст ки таъмини чорво бо ғизо, хароҷоти аввалия барои парвариши бахши чорводорӣ аз тарафи хоҷагидорон пайваста дар мадди аввал сурат мегирад. тибқи дурнамо ҳамасола дар хоҷагиҳои зотпарварӣ бо дар назардошти чорвои аҳолӣ бояд 10580 тонна хӯрокҳои гуногуни чорво аз қабили юнучқа, коҳ, лаблабу, алафҳои силосбоб захира карда шавад. خوجاگی ما باقی سمانده چاروداری شاخداری کلان 57 سر، چاروای میده شاخدار 5236 سر، همش ای شرط 30 گهتر زمین کارمی آب داریم. همینه حاضر یونیچقه و همش ذخیره تیار کردیم. اینجا هم 25 گهتر کارمی آبی داریم، ذخیره من جمع‌آوری کردیم. امروز در خوجاگی قریب 300 تن زیاد ذخیره یونیچقه داریم، 35-40 تن ایم کنجره داریم. با حاضر امسال به ذخیره کردیم. бояд гуфт ки барои дар сатҳи зарурӣ идома додани фаъолияти чорводорӣ кишоварзони шаҳри Турсунзода дар майдони 402 гектар парвариши юнучқаро ба роҳ монда, ин шабу рӯз захираи он муташаккилона ҷараён дорад.